9 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нергоҳи барқи обии Роғун бо рафти корҳои васлу насби марҳилаи сеюми хатҳои конверӣ дар дохили нақби КТ9 шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки дарозаи умумии хатҳои конверӣ дар марҳилаи сеюм 7500 метрро ташкил намуда, аз он 2095 метраш аз дохили нақб мегузарад. мутахассисони мо иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олиро дастгирӣ намуда дар оянда кӯшиш менамоянд корҳои сохтмониро дар муддати муайян ва бо сифати аъло ба анҷом расонанд. корҳои сохтмонӣ берун аз нақди давом дорад, ки дар онҷо коргарони ширкати мо дар онҷо кор карда истоданд. албатта онҳо давоми ин хатҳои конвериро бурда ба сарбанд мерасонанд. айни замон васлу насби хатҳои конверӣ Т1, Т2 дар дохили нақб ба масофаи 1700 метр бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида шуда, дар қисматҳои боқимонда корҳои оҳану бетонӣ идома дорад. мо коргарони ҷамъияти самоии кушодаи тоҷикгидромонтаж муддати 3 моҳ мешавад, ки дар нақби конверӣ кор ба фаъолият дорем. кор дар сатҳи аъло рафта истодааст. мо корҳои васлу насби хати конвериро дар ин ҷо ба анҷом расонида истодаем. дарозаи умумии хатҳои конверӣ 11 километр буда, дар марҳилаҳои 1 ва 2 он корҳои сохтмонӣ ба масофаи 4795 метр анҷом дода шудааст. хатҳои конверӣ махсус барои кашонидани сангу шағал ва дигар ҷинсҳои кӯҳӣ ҷиҳати вусъат бахшидани корҳои сохтмони сарбанди бузургтарин иншооти аср нергоҳи барқи обии Роғун сохта шуда, баҳри таъмини мунтазами корҳои бунёдӣ дар қисмати поёнии сарбанди нергоҳ мусоидат менамояд. тариқи хатҳои конверӣ дар як соат 6000 тонна сангу шағал ва дигар ҷинсҳои кӯҳӣ интиқол дода мешавад, ки чунин миқдор масъулияи сохтмониро тариқи мошинҳои гаронвазн интиқол додан 2 соат зарур меояд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки интиқоли масъулияи сохтмонии сангу шағал тариқи хатҳои конверӣ бехатар ва босуръат буда, ҳамзамон дар самти сарфаи вақт, маводи сӯзишворӣ, дар ҳолати хуби корӣ нигоҳ доштани техникаву механизми гаронвазни борбардор ва суръати корҳои сохтмонӣ дар сарбанди нергоҳи барқи обии Роғун мусоидат менамояд. сохтани ин нерӯгоҳ агар бестри фикр ки на фақат барои мо, барои набераҳу фарзандои мо ҳаст. имрӯз агар мо истифода кунем, пагоҳ фарзандои мо, набераҳои мо истифода мебаранд нерӯгоҳро. барои халқи миллат, барои ватан мо бояд хизмат кунем. нерӯгоҳро бо тамоми ҳастиву қувват мо бояд созем. равшанӣ барои ҳама мо дар кор аст. ҳама хел президенте дорем, президенте ки миллатдӯст, халқдӯст, ватандӯст, тамоми ҳастиша барои халқи миллат додагие, ки миллати ман бояд осода бошад, зиндагии хуб дошта бошад. танҳо ин хел президент миллати тоҷик дорад ва ман бо ин хел президент ифтихор мекунам. дастгоҳ таҷҳизоти хати конверӣ аз хориҷи кишвар ворид шуда, васлу насби он бо ҷалби мутахассисони ватанӣ идома дорад. барои васлу насби хатҳои конверӣ дар қисмати поёнии сарбанди нергоҳ бунёди 4 такягоҳ ба инобат гирифта шудааст, ки айни замон дар 3 тои он корҳои оҳану бетонӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта, дар 1 тои дигар корҳои омодасозии майдончаи такягоҳ бо ҷалби техникаи соҳавӣ ва риояи қоидаҳои бехатарӣ идома дорад. мо айни замон дар баромадгоҳи нақби конвертии КТ9 қарор дорем. дар қисмати поён корҳои арматурбандӣ, васли насби қолабҳои чӯбин идома дорад. қисмати поёне ки мо мебинем, хати боркашонии конвертӣ мебошад, ки баромадгоҳи нақби конвертии КТ9ро ба қисмати болои ядро пайваст менамояд. ин хат барои бо суръат таъмин кардани масъоле барои пур намудани ядро хизматрасонӣ мекунад. лӯлае ки мо ҳозир мебинем, лӯла барои муҳофизат намудани конвери линия ба дарозии 55 метр васл насб шудааст ва айни замон дар ин ҷо корҳои хокбарорӣ ва арматурбандӣ, корҳои кафшергарӣ, васл насби қолабҳои чӯбин идома дорад. корҳои сохтмонӣ ва васлу насби хатҳои конвериро кормандону мутахассисони ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷикгидромонтаж ба анҷом мерасонанд.
خط کنویری که از ساحل چپ دریا به ساحل طرف راست سعی آب شور میگذرد برای کشاندن سنگ و شغل به ساحل طرف چپ بر راست خدمت میکنه. خط کنویری که از طرف چپ بر راست گذرانده میشه از طریق هوا با واسطه تروس‌ها در مسافه 650 متر تکیهگاه طرف چپ به طرف راست پیوست میشه. برای خدمت رسانی این باشد از ذخیره‌گاه خم شغل 28 که در طرف چپ ساحل جایگیر است خم شغل رو به طرف راست به فیسربند آورده میرسونه. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зинни шиносоӣ бо рафти корҳои васлу насби хатҳои конвейерӣ ба мутахассисону сохтмончиён дастур доданд ки корҳои боқимонда ҳарчи зудтар ва бо сифати баланд ба анҷом расонида шавад. коргарон ӯҳдадор шуданд ки бо дарки баланди масъулияти ватандорӣ дар бунёди нергоҳи барқи обии ироғон саҳми арзандаи худро сарбаландона мегузоранд.